Ду бародар гуфт, iPhone камера ки S21, S20 Ultra, S20 камера ки не, S20 ина мини, S20 мини. Телефон состояние зура ка, телефон состояние зура, пачка состояние на S20 мини. Неш S20 неодиша мебинӣ. S20 Ultra, не, S20 Ultra ям состояние зура, ям состояние гарини навай, тоза ка. Ина бинем, бародаро. Неш iPhone 15, iPhone 15 зарядчам зур мебара. iPhone 15 оригинали, тозаи, 13,5 ҳазор сомон. Растамошка хаги iPhone 15. Не, S21, S21 шам состояние зура, ина коробка дора, состояниешон зура. Ина, бародар, телефонро камера ки, на, бародарҷон, камера кам тамошо ки, любой телефон аст. Ина iPhone 15 Pro, 15 Pro Lux, ина 1100 сомон, Android, барои вуйма чӣ хеле хеме қапи, се камера дора, севгаздагия бу, барои вуйма чӣ хеле хеме қапи вуймагӣ мекунем хеле. Ина бисёр духтаро Душанбе дам хеле истифода мебаранд. Нархиш 1100 сума. Ина апашка тамошо кунед, лайка бизанед, апаҷон, марҳамат. Ина любой наво телефон аст, алиш болои сум кадом дар шаҳри Душанбе, шаҳри Ваҳдат, шаҳри Кӯлоб, мақсад айданғара, бачаҳои Левакан ба пеш, ай Левакан занг мезанед, телефон метавем, болои сум метавем, алишида баъдро қирған бин, ай пеш гап мезанам. Баъдо, марҳамат, тамошо кунед.